Ассалому алайкум бародаро, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Бародарони азиз, ози ман дар мошинбозори Душанбе қарор дорам. Он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастед, ман кӯшиш мекунам ки ба навор бигирам. Барои дастгирӣ кардани мо дар канал обуна шавед ва лайкҳои худатонро дареғ надоред. Саломат ва зинда бошед. Мерседес Е класс бародаро, солаш 2009. Бо мошин 7 моҳ уҷа тонировка дорад, задни камераам кор мекунад. Американка салон шаҳр мегирам, салон шаҳр тамошо кунем. Барош се қават мешавад, 14 электрокожный салон. Агар пешон мегирам, тамошо кунем. Бо мультирул автопилот, коробкаш автомат, кондиционер қоидави кор мекунад, лукам дора. Объёми моторш 3.5 яка, объём. Бензинам газ бензин. Бензини холия чанд қар аз худ дорам яка? Чанд смака нархаш? 145 ҳазор. Хай бу занг мезанем, бу яка барои шуморо бу пурратар маълумот метаҳам. Номерои телефон табуга камонед. 881 881 333. BMW X5 бародаро, солаш 2007. Мошин 8 моҳ уҷат, 8 моҳ тонировка дорад. Оҷам аҷоша ба навор мегирам, тамошо кунен. Бачаҳое ки бисёр хоҳиш кардагӣ буданд, марҳамат. 4 баллон навай. Объёми моторш 4.3 гуфти яка объёмша? Объёмш 4.3 яка? 4.3? 4.8 бензинай. 16 литр мега, акам расход дорад. Бензини холӣ ай, салон шак мегирам, салон шак тамошо кунед. Хоб, фул ҳама наворот кор мекунад, даро электро, обогрев сидени, мультирул, хоб, автопилот, коробка автомат D плюс, кондиционер қоидави кор мекунад, лукам дора. Хай бо ин ахтон бинен. Кожный салон ай. Хоб, чанд сум гуфти ака нарха? 120 ҳазор. Ам нура мон мешава ака? 931 44 14 41. Занг мезанен ака, бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳанд. Хай бо ин ахтони ҳолати мошина. BMW тройка бачо, солаш 2012, 320 D мошин. Ҳозир ҳам аҷо шабанавор мегирам, бародаро тамошо мекунем. Вагоне ай. Хоб, 4 дар электро, салон сия. Барош электро, обогрев сидени, коробкаш автомат, тайпоини фулая манаворот кор мекунад, мультирул, хоб, D плюс, старт стопай, лукам дорам. Объёми моторш 2 ай дизелай, экономичный аниё, расход кам дорам. Хоб нархша бародаро 185 ҳазор сомон мегӯянд. Номероя кара мемонам. Хоб занг мезанем барои шумо рабо пурратар маълум метавад. 185 ҳазор 92 737 18 18. Хоб ина бародаро як нимаи дига солш 2015 май. Як кам мегӯяй Москва овардагӣ, мошин як даст гаштагиай, объёмш 1.7 бензини холӣ. Ҳуҷҷатош то моҳи августи 2021 4 баллонаш навай. Чӣ хеле хам кашиш чӣ хеле рашед? Кашиш хубай. Самолёт. Самолёт. На, дора передок, ҳа? Передок раздатка ҳамаро дора. Хеле заги надоро, ха, ягон ҷо кузов. Ягон ҷо ягон чи надора. Хоб на салон ша тамошо кунем бачо. Монитор. Маки салон сулай дарай. Ира чанд сомш гуфтесем алака? 90. 90 гуфтесем бо савдо мешавад. Бо муомила дору, ха? Хеле вариантҳо алаши надору ки фақат сум дар кора. Сума. Бо номерои телефон табгӯ акамонем. 918 918 39 99 90. 39 99 90, ҳа? Хуб занг мезанем бародаро, бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаванд. Хай бо нахтонҷои ҳолати мошина. Ана и краскаш ҳам хеле буд худашам? Родной якуш. 54 ҳазор гаштагӣ. Нарха чанд сом гуфтӣ? 90, ҳа? 90. Мерседес Сечка солош 99. Хуб мошин як даҳ моҳи дига уҷа дора бачо. 4 баллонаш навай, не ки як тавӣ мега ки гӯшон ки аз соати 10 занг назанам. Коробкаш механика, кондиционер кор мекунад, автопилот, обогрев сидений люкам дора. Объёми мотораш 1.8 газу бензин. Инҷа кам парноя. Чӣ хеле тағвои баъд ҳамин масъалаи кузов чӣ хеле? Барои тамоми ҷо ҷавоб ай куз бас тамоми состояниша кондиционер, обогрев сидений, автопилот тамоми чӣ дора. Задаги пусидагӣ надора? Задаги пусидагӣ мусаги. Кашишиш чӣ хеле амира тағво? Кашишиш бародар ин ҳами ду як ҳашта ина ки қади ду ворӣ мерава. Инам любой кас бигираша ина биё бо бинаша чӣ гапа чӣ гап неста. Ина биё ҳам ҳайш кана ба бихараша. Чанд сом гуфте сайда тавӣ? 65 бо савдо меша. 65 та бо савдо меша. Номерои телефон абгу? 915 915 48 48 01 02 01 02. Хай тавӣ мега ки илтимос шавда занг назанен. Соато 1 шавда бародаро занг мезананд. Ман бояд офига гуфтагӣ будам. Хай рӯз наметонед занг бизанед. Хай бо ҳам суҳбат мешем барои шумо рабо пурратар маълумот метавам. Мерседес бачо кузовҳо 124 солош 90 объёми мотораш 2 сечка. Не, ёл бад мегиремш. Объёми мотораш 2 сечка, газу бензин, гази евро 4 загиай. Яки мошинча состояниш шуруъ. 4 баллонаш нав, салон шаҳр мегирем, салоншда тамошо кунем. 139 ҳазор пробег дора, коробкаш механик. Не, не, не. Задний камера кор мекунад. Уҷа тонировка шагуфт чанд хай? То моҳи августа уҷа тонировка. Чанд сом гуфтеся нақша? Ака, 78 ша? Не, 48 таш мега. Ака? Шед биё. Э шед. 48 та номеро телефон табу моне. Аста инҷа. Хоб номерош 915 880 01 85 00. Хуб занг мезанем бачаҳо, хай бо муомила дора 48 ҳазор мега. Яки мошинча сасиянг беҳтарин ай.